Дуруд ба мардуми сарбуланди Тоҷикистони азиз, ба мардуми ғариб, ба мардуми мусофир, ба мардуми муҳоҷир. Худо нигаҳбонтон боша. Дуруд ба ӯ бозингарони Старт. Саломи худро ба шумо мерасонам. Телефонҳои ма 901 04 31 75. Ватсап да бироен, голосовой гап занед. Агар вақт намешавада, барои ҳар кас қати прямой гап задан бисёр баъд занг мезананд. Умрро дар айхелтон набурорен, занг бизанед ва суол бутену ҷавобшуно бигирен. Хоб, оиди и Старт бигем, компания Старт оли бисёр наворо мешаванд. И киноҳои туркӣ, киноҳои туркӣ ҳичиян дар пеши ин кино бигем, мисол чӣ бигем, таърихи Старт. Ва он таърихи Старта шумо метавонед хубтар аз одаме, ки дар дохили вай буд, яъне ки ман, яъне ки боботон, саволу ҷавоб кунем. Ман ба ҳамаи саволои шумо ҷавоб метавон, ҳамаи саволои шумо ҷавоб метавон ва ба он блогерое мефаҳмонам, ки шумо иғво мебардорину вай халқа як возбуждать кардаистен. Ай Худо битарсен, назди қонун ҷавоб метиҳем. Беҳаму тирам, ҷавони номуҳтарам блогер, аввал ин ки блогер нашав, барои ки ту бира кор кун, ту кор кун. Ту чи блог, ай блогери пул кор мекунӣ? Вай як баҳоре буд, гузашт, бирафт, дигар Ютуб пулат наметиҳад, хотири ҷамъ. Воли ман ҳам кор кардам, 200 доллар кор накардам дар Ютуб, як сол шид, 200 доллар кор накардам, ки ҳар рӯз дар интернету ба ҳамеди пули Ютуб нашем. Бирен айдими кортон шаҳад, бели кетман тушена ки мардани миёна сахт бани кор кинем. Ютуб ине хеле я мусведи рӯзгор дида мебуро, яга мезана о ё ки шиданӣ шиданӣ. Як гапе зан, ки ба фоидаи халқ боша, як гапе бизан, ки халқ ором шава. Ҳами яташ вай карда, ҳаму чунон ҳама гуфтасе лайкамон, гуфтасе лайка монде мунено бобои хан сурати мара монде, ҳами гнат кеса нигаҳ мену чанқа 2000 акним ҳазор подписчик дора. Ҳами гнат кеса лайка монена, ки подписаться кине, ки бисёр гапҳои хуб гуфтем. Э, номуҳтарам, беҳтар халқ медона, беҳтар Старт мегӯй, аввал нами чеҳраи ман мебурояд дарам Старт. Инамиқа гапай, номуҳтарам, ягон гапи хуб гап назӣ. Бирен да суд бутенеш, бирен. Охи намедона, дунё намедона, ки ҳами кира қапидан, ҳами муристину ки қапидан, ҳами боборо файрод мекунанд. Ё ки бирем боборо аки 10 сол маҳкам кунем, пожизненно маҳкам кунем. Чӣ гуфтестем? Охем дар кор шо, ки ин ҳамиҷа оли ман нохеста ку, ин ҳамиҷа ман нохеста. Ма чишмо муҳиме, ки дар Тоҷикистонам. Ӯ даврои пеш набуд, ки аки дар роз бутана, дар чӣ бутяна. Оли ҳами хел бақуввати ҳами ҳукумати Тоҷикистон, ки ин ҳами миҷа назадан да, валлоҳи қасам, ин ҳами мебурое, ки шумо тавба меки дар Тоҷикистони. Аки тавба кам Худо хиёлш го, ки аки бобо аки ягон чи яки дигар намеёванаш, чиз намекунад. Дар ин ҳамиҷа, дар Питер, дар чойхонаи бародар Исмоили Тоҷик, дар ки ҷое мо чикор кунем, мо саро кунем, пулае ки бигирем. Охи чизе ки ман дар дуруни ҳамун кор будам, ай даҳани ман бишнавем. Боз занг мезана, я дигарш занг зада, ки э, мега, гӯш ку, бобои қанд, ҷавоб мегӯй, ҷавоб мегӯй, тура бояд барем тюрьма кунем, тура бурд, мара тюрьма кард, тура пожизненно тюрьма кунем, гуфтаиста. Хай, охи пожизненно тюрьма кунед, начальник тюрьма гап зану, хайна пожизненно тюрьма кунед. Э, не, бо тюрьма ки кардем, тура бояд мо барем дузахда, дузахта ҷои ту, ту бояд дар дузах бирай, чӣ кунӣ? Охи нав начальник тюрьма шид, бо начальник дузах шиди мардак. Тоба кам Худо. Бо омада, пули мара биё буте, пули мара биё буте. Э, савол те, ҷавоб бигӣ. Мега, ки ором гап зан, ина бур мара тюрьма кард, бур мара дар дузах партофт, тамоми корра ба ҳаққи ма кард, бо мега, пули мара бите. Ӯ мара ки тюрьма карди, пул ҷо мегири, ё ки мара дузах бури, пул ҷо мегири? Биё хи пулта бутум ку, биё пулта бугум, ки чӣ хел бутум пулта. Мегу, гап зан, хушу гап зан. Мега, ки омадам, мега, ай кор, ки додарам, мега, 5000 долларда вип харида. Мардани тай шаташ кашидам, мардани тай шаташ кашидам. Э, гу, воқеан бобома дидам, бобои қанда дидам, мана вип харидам. И беақл қапида мара, беақл қапида мара, ки тура дид, одарим 5000 доллар. Э, ру номуҳтарам, боқи 5000 доллар. Нахо барои як гапи ма ту $5000 парто, ту телефон намекунӣ мана, дар ҳама ҷо телефони ман аст. Бугӯй бобо, охим чӣ хеле кинем? Ба тура медонӣ ман чӣ мегуфтум? Агар пул кор карда мешудум. Мегум чанд випи 5000 да, випи 4 харидани. Ина ссылка, телефон ма ҳами ссылка ро роӣ мекардам, ссылка ро роӣ мекардам телефони додар да. Ссылка е ки ман роӣ мекардам, тай чи да телефони додар мебуромад ссылка. Программа ра медонӣ? Вай 5000 да ссылка мепарту перевод мекард, вай гррррас омада дар поёни випи ма худша ҷо мекард. Дар поёни випи ма худша ҷо мекард. Вай беақл набошӣ, охир дар поёни кияй? Ки кашидай вай оварда ҷо карда? О ҳамура занг бизан. Саволи номуҳтарам ҷавоби ту ҳинамиай. Беақл нашав, бобои қанд мега, охир вай ҳама программай. Ҳамаша меованд, ки кира даъват карда, як одамай дар чима номуҳтарам, як одам дохил шуда худам медунам. Ҳамура беҳзотай кия, унамҷа як лидер, менеҷери ма буд, ҳаму дохил кардагиай. Ҷавобша фаҳмиде? Ношукрӣ амту нашава. Кадоме ки шумора ссылка роӣ карда, ном гап задаги, э рута сиёҳ наку, ту гап задаги хати ӯ ссылка роӣ кардаги, ссылка ки дуромади, через ҳами телефон ҳами ключит мешавӣ ту. Барои чӣ ман хел гап задаистем? Як одам дохил шудаги дама. Биёне сута решениш карди як? Беақл? Бобо, бобо, бобо агар як 100 одам дар пушташ мешид, дар ман меовардам дар тай випи ма мешид, ба мегуфтанд ки вай ай. Мегуфтанд бобо ана пул хӯрдаед, вай хӯрда. Вақте ки даҳта ки омад $60 уда мебуранд. Да ӯ одам гузаштагӣ ҷумканишон барои $60, тир да ситаи ссылка ма медурам $60. Ба ин шайтони морустуник гуфт бобо ту иқа гап мезанӣ, иқа баромад мекунӣ, ҳичка нест дар таи ссылка и ту, ҳичка нест. Чо як одаме чо нест, чо ту кор намекунӣ? Гуфтам хеле кор охи. Охи одаморо ҷалб кан дар кор, ҷалб. Одаморо ҷалб кан дар кор. Ранги вай чӣ шид ку? Ранги докаде мешид ку? Дуюм шак одаморо ҷалб кардан ай. Номуҳтарамтарин. Ба бобо фаҳмид ки баъди чӣ одама меёри $60 дар картат мезгара. Фаҳмиден? Э оли охи ма дар дуруни ҳамия меган ма дар ҷангма ай кампирак пурсидаистам ки ҷанг чӣ хеле шид. О ай ман пурс, я тедига ғамам до қаротуғини, ман худам қаротуғиниям. Қаротуғини, ман худам қаротуғиниям. О Абдуллоҳо ту мешиносӣ? Ман бини ба бини қади Абдуллоҳо дар мо эстар гап задагем, номи Абдуллоҳо нагӣ. О Абдуллоҳо қади ҳозир WhatsApp шуд, ҳозир ман гап мезанам. Ту чӣ гуфт? Хиёни ки кардем шумо? Я бобо, ё риши минадин тамом дар гура туғрин кардем. Бина бо пага дриша натрошем, ба бугум ки одам бериш қади шумо гап мезанед. Одам бериш боша мирдан мирдан нест, ӯ пош далави гур нест. Риши минадин дар под балави гур тамом бимбира. Оли хотири ҷам, оли ку ки меояд бо ҳамун гуфта бо под балави гур, под балави гур гуфтум, гӯш я саволот метавам. Ҳами ту медунӣ ту кай мембирӣ, ман кай мембирам? Медунӣ? Э ин савол охир медунӣ ё намедунӣ? Гарантӣ дорӣ? Ту кай мембирӣ, ман кай мембирам? Хай ман мурдам, ин пага мана мегӯянд ки бобо мурд. Ҳама ҷо эълон мешавад. Ту мурдӣ чи дам ҷинозата мерава, ям кас намерава. Қатиам чақа шавед, қатиам вай. Худ чӣ хел мардаке? Хоб, блогерро фаҳмидӣ? Э блогери номуҳтарам, муха гуфтаисти, охи ман худам мерам, суд мерам, оли тамом ҷо мерам, оли бо мерам худам бини ба бини мехӯрам, гап мезанам, ту хеле гап назан мара. Охим саволи дузах, биҳишти дузах, охи аймон мепурсам. Ту чӣ ғами мана нахӯр? Подбалави гур, бира намоз бихон, бира хеле ки, бира хеле ки, кори хита бин охи. Рутсиё, оле дузах биҳишт ҳамуҷа бошад, бобора мегӯ дафша ту, худам аввал худам медурам. Ке ки уҷа ҳаст, уҷа адолат ҳаст, ки ба пеш медура, ки ақи медура. Ишора кардам бифаҳмед. Чарлес. Чарлес кияй? Чарлес шайтон ай. Чарлес як фантазия ай. Чарлес. Чарлес ҳамун ҳамун кияй? Осман ай. Тамоми программа дастем Осман дай, ман як ҳуҷҷата ки мебиёрам. Бобо хурди, бобо миллионер шуд, бобо кисама биком чанд пул дорам? Ё картама бирам чанд пул ҳастаем да ту? Пулаймон мегирем. Пул тамом. Аллоҳу акбар. Сгорели все деньги. Деньги ёқ. Деньги ёқ. Пуло сӯхт. Фаҳмидӣ ин охи? Намефаҳмӣ? Бечараси як каси дига занг мезана. Мега ки бобо кан, мегум чӣ? Падар мега ина дар болои ҷога хова, дар больница реанимация хова, фақат пул мега, вой пулон мега, вой пулон мега, вой мега, бобора бугу ки пулои мара бигардона, бита бобора бигардон, пулои мара бития. Хеле пул, о пул монде. О ман занг задам пулму. Ссылка ра ман роид кардам пулму. Э не, охи тура дидем, охи мана дидем ки ман дар рӯз дар чӣ пардесам, дар дуруни ҳавз пардесам. Напари ақиби ман дамат бигира бимбири бирай. О да ови ях обозӣ кардам, надурои дуруни ов бирай вай кини. Грипп шавид, простатит шавид, бимбири бирай. Охи ба хеле ки я тоҷик буромада, ами хел бад шумо ҳама хеле ту номботарам гӯш ку гапи мана. Мега бобо ту фақат бугу ки ғам нахи пулота мегирӣ. Кира бугум? Ина отам гӯш кеста. Гуфтум ота та дубора куш мекунӣ. Дубора куш мекунӣ. Грымбас бу ки пул тамом шид, пул сӯхтай, бугӯш ами хел. Хом мебра, халос мешай, хом мехеза. Нахо барои пул бимбирие? Барои пул бимбирӣ. Э ӯ хел нагу ки дилиш мезана. Охи дилиш задания биё ябора бизана. Пул сӯхтай, пул нестай, пул нест. Ай кадам ман бозӣ шумо пул обратно гирифтем. Ай кадам бозӣ гирифтем. Инаму хабар мекунам. Ҳаму кира, ҳаму мористуник, ӯ мористуник, ӯ гипноз мекунад. Ӯра мехапан ку. Хел гот шақ шақ пулора мебурара метия. Метия пулора. Букшени мега, мен бирам. 1000 сол турма мега пул нест. Ақл дорен. Аллоҳу акбар сӯхта мегу бовар намекунӣ. Мара мефора, мара мефора. Э бародар, бақапениш бигирем пула. Оне ки айрӯи таҷрибаи зиндагонӣ ман ва муҳра бизнес ки гирифт пула? Ай кваснету, ай салюту, ай инами бозиёву докадемаву айми ҳичка нагирифта пул. Сӯхт пултон, миёнтона сахт бубанде, бирен кор кунед. Фаҳмидӣ? Ба амед мана ку бар сари судам гап мезанам ки охи уҷа программара бин, охи ман ягон каса ягон каса яқин ман надорам. Кадме занг зад гуфтум бесоли, кадме занг зад гуфтум бесоли. Дина як каси дига занг мезанам, мехада, мега бобо ҳамун навори тура дуруни такси да дидем, агар не хона ҳама чиза фурӯхту мерафт, мерафту мехаридим, тура ки дидем ки хеле гуфтед, ҳада бурдум ба брадам вай кардам. Бобо то рӯзи қиёмат айтим минадор, садҳо одам хел мара занг зада истанд. Фаҳмидӣ? Бире пула бигире. Охи инҷа биё пула, пула, як гапи дигар бигум охи. Ҳами ақл та кор бифарм. Мардуми сарбуланди тоҷики азизо қимов шавен дига, қимов. Қимов ҳами кори ҳаром. Ба боли боз мегӯянд ки ту чӣ дур омадӣ? Ман дур омадам, ман дур омадам, аки ин разбор дар қиёмат шуморо нафаҳмонанд, қиёматро нафаҳмонанд, ҳеҷ намефаҳмед. О ман дур омадам фақат пула синимат книша мегӯм ку бигирем синимат намешавад. Ман ҳамуҷода ҳами хел девонагӣ кардам ки пула намегирам, барои ҳами клеп шид. Вақте ки ҳами бушавад ки одаморо фаҳмонам ки намешавад пула гирифтан, уҷа бояд сири ура наброрӣ, сири асрори вая наброрӣ. Ман гуфтам пул гирифтан намешавад, ношукрӣ ту битя $100 ку бинам охи чанд я мохи дам ҷада мохи. Ту дар пула синима не, тамом чиза фурӯхта овардан бигирӣ. Э фаҳмидем, фаҳмидем, нафаҳмидем, э читон бигӯм ношукрӣ ҳам нашавад. Ай ман пурсем, чӣ гапа? Чарлз анами бобот ҳамун май бехайда, май бехта шунондан мара рафтем ҳамуҷа. Рафтем ҳамуҷа, ношукрӣ ҳами э гӯш ку, ман тура агар биёвум Османа, Усмана хушбахта. Агар гӯшота ба дандуном наканам, нагирам, хуншор накунам, нома мегардонам. Охи ту мара гуфтӣ ки пеши лахта центр қати гузаштем, бобош лахта центр да гу э ана ҳамуҷа кабинет мешава. Воҳ бача. Ҳамуҷада гӯш кеси гапи мана. Фреб кардӣ бобора, дар фреби худо задӣ. Бобо роҳат ки хай роҳат ши. И кнопкара биҷиқ сиденит ита мешава. И кнопкара биҷиқ сиденит ихел мешава. И кнопкара биҷиқ як чизи дига хеле пота массаж мекуна. И кнопкара биҷиқ ихела, ӯ кнопка ина ҷои компютера. Воҳ бача, и хеле шид. И ҷои зур да ғалтидем мо. Фаҳмидӣ? Рафтем мара то куҷора бурдан май бехда. То куҷо буд? Рязан буд, куҷо буд, то ҳамуҷора. Бурдан, ай шумо ма шакида шакида ай гасинса биромадам. Мегум дари май беха чӣ кунам, кӯй кунам, бирам бишинам. Дуруни май бехда Ҳами хел аппаратураҳо мондагия, ҳами хел аппаратураҳо кор кесан, ранги ранги чиёи осмон мехаман ку, инопланетяне чӣ мегӯянд, одамои у тараф мехаман ку, ҳамхели аппаратура мондагия дар амуҷа. Вай, и чӣ гапа? Чарлес анамуҷа, Чарлесам худшай. И ма фикри маяку иҷа корубор рафтеса, короче, ҳама компьютеризация иҷада полный, ҳамун чизое ки дар кино нишон метиҳанд ку, ай осмон летающий тарелка мехама ку, хеле чизо намедонам охи чи анво меброра, хеле ай тагиш як стол меброра, хеле меброра, ҳама чиам хеле. Ай киҷо бира набоша? Бира ака, дар бари Мугамбо бишӣ. Оҳ, бача, и оғу иззати мо итари томҷара буд. Барафте, дар бари Мугамбо шиште. Мугамбо гуфт: «Чуша саро кардӣ?» Гуфтам: «Ҷои мо томҷара буда». Чарлис анаму худшай, фаҳмидӣ? Бародарони қандам, ба ҳамун режиссёро, ба ҳамун одамо киносоз ма ба шумо муроҷиат мекунам, ки агар историяи ҳами кинои ҳами бозӣ бигем, кори ҳами чира старта агар ба навор бигирӣ, кинои индийский, кинои туристский ҳичя, ҳичя, ки халқа чӣ хел гипноз мекунам, халқа чӣ хел вай мекунам, мафкураша танг мекунам. Душманои миллат, душманои халқ, чизе медонам, ҳаморо мегум, шуморо мефаҳмонам. Шумо чӣ мегӯен охи мара? Охи дар суд мешинам, бини ба бини гапат мезанам. Ина михел дами сута мера мешинам, воли суд мешава иҷада, ба фикрам мера мешинем. Ина михел бини ба бини гапат мезанам, ки ссылкаи кида таи телефони кида даромадагӣ. Ина михел ма доказать мекунам тара. Амо одама биқаб шигрид, ма дуромадам, клет кардам амра. Ина михел гардани баланд хати мегӯм, ки клет шид, айрӯи гапи ман шид клет. Авай, хайр, бифаҳмен, нефаҳмен, нафаҳмен, бозам такрор мекунам: 901 04 31 75. Одам воре вай кине, одам воре муомила кине, саволотонда ман ҷавоб мегӯм. Даҳҳо кас занг мезанам мана, ки бобо мегӯяд, чӯ навора? Ман навора бояд як ҳафта пештар мекардам, не ки ҳозирам хуб шид. Бо 40 000 доллар қарз карда, гусаларо қариб мефурӯхтам, фаҳмидӣ? Ҳар як саволтунда ба маъне ватсап да голосовое ё ки бинависед, ҷавобша мегиред. Ма ҳозир ҷавобша дода наметавонам, раст омадаиса, ма гаптун мезанам, любой ҷода мерам, гаптун мезанам, фаҳмидӣ? Бирен, айпай кор шед, ягон бозӣ гуфтан, қимов шед, қимов. Охи момаҳавора қатӣ бобои одам ай биҳишт буровардан, чӣ доданшун? Ягон бозӣ доданшун, ки бозӣ кинед? Юғу спору гандум хела кишти якма ба қариби драв мекунен, кишти дуюм бо кишти такрорӣ каестен. Ай ҳамун намонен, ай ҳамуҷа намонен, барои ки бобои одам деҳқонӣ мекард. И фанду фребу шайтонию и хеле қади ҳичи фоида намегиред. Зиндаву сарбаланд бошем. Ба фикрам, мардуми сарбаланди тоҷики азизам, қимов шавен, ай қимор, қимов. Як кас қимор гуфт, қимов шавем. Оли бо наворҳо мекунам, оли дар бораи қиморо шумо савол кунед, ман ҷавоб кунам, тамом. Зиндаву сарбаланд бошед, дӯст бошед, бародар бошед, меҳнат кунед, меҳнат кунед, иғво накунед, иғво надозен. Ба амеди блогериту нашед, ба амеди блогериту. Ай блогери ягон фоида нест. Дили ман пура, ман гап мезанам, тамоми намуд қад гап мезанам. Тура бародаро барои намоз мегӯй, барои дузахти беҳишт мегӯй, рӯта чорчалака сиёҳ кунам, ту ҷавоби хита мегӯй, ман ҷавоби хидма мегӯм, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Хита гунаҳгор накун, номаи амалта сиёҳ накун. Худо турам дида, марам дидам. Э, ту бура, э, ту бура, ту бурам хундаам бигӣ, фаҳмидӣ? Ман ҷавоби хидма, ту ҷавоби хита метӣ. Мо муҳтарам, зинда бошед.